Ассалому алайкум, бародарони, хоҳарони азиз. Вы же не против, я на русском буду говорить? Этот, хотела спросить, шумо чанд рӯз шуд ҳаминҷа даен? Чӣ хеле аҳволтон? Шуморо ягон кас хабар мегира? Ягон кас аҳволтонро мепурса? Авқот метиҳандтона? Дар куҷо ховен? Ай 28-ум, ай 29-ум, ай Тоҷикистон биромадем. Ай 29-ум биромадем, ман ҳаминҷа то ман ҳамин чиста, ман имрӯз чандама, 11-ум. Баъд аз шикояти ман ин коркуни, яъне чӣ гем, ҳама апам муроҷиат кардем, ҳамин баъд консул ин тараф тараф телефон кард. Баъд ҳамон хай ман ҳамин авиакомпания чи дар болои ними усталу стул хобем. Шароит нест, ҷои обозӣ нест. Ина 10 рӯза тоқат кардем, гузарондем. Аки ин тарафаш мегӯянд, 18-умда ҳама авиакомпания мебарад. Шуморо ягон кас хабар гирифт? Погранцо гуфтанд, ки шуморо депорт мекунанд? Чӣ кор мекунанд? Не, ҳамон рӯз худаш ҳам гуфтанд, ки шумо как дар нейтральный зона, шуморо ягон кас ягон чӣ намекунад, ба ҳам хоҳиши худтон мегӯен, мерем, тамом. Дар бораи депортатсия гуфт, ягон на визатон, аз рӯи суханои ҳамуно мо намедонем, чӣ ки мешавад. Ҳам хеле гуфтанд, ки на депортатсия, на запрет, ягон чи намешавад, обратно шумо роҳӣ мекунем, мерем. Ай сафорат, ай ягон ҷо шуморо суроғ кардан? Рости гап, ман ба чашмон надидам. Бачаҳо ҳаминҷа будан, омад, омадан, ман намедонам, ай консул буд, ай сафорат буд, ай чӣ буд. Бачаҳо омадан, хай овардан, хӯрока пурока овардан. Гудак дам намедонам, ба ягон чиз, як гудаки майдам ҳаст, занако ҳастанд, оварда буданд. Як бор омадан, ҳолу аҳвола хабар гирифтан, баъд ҳамун дига ҳоли надидем ягон кас.